дар рӯзи дуюми сабқатҳои чемпионати Осиё оид ба ҷудо ки дар шаҳри Бангкоки Таиланд ҷараён дорад, се варзишгари тоҷик Александр Акан дар вазни то 57 кило миёни бонувон, Абубакр Шеров дар вазни то 73 кило ва барандаи нишони биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 Сомон Маҳмадбеков ба майдони диловарӣ баромаданд. Александр Акан дар даври аввали чемпионати Осиё бо ҳамтои хеш Вун Сиючжен аз Малайзия рақобат намуд. узви мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Александр Акан дар дақиқаи аввали вохӯрӣ бо усули лад додани даст ин ҳарифи хешро ноком сохт. The winner is White Cherokee from Tajikistan. дар даври дуюм рақиби ҷудокори мо намояндаи Тайпеи Чин Ян Ючие гардид. бештар аз як дақиқа мондан то анҷоми вохӯрӣ намояндаи Тайпе пас аз як кӯшиши хеш имтиёзи юко ба даст овард ва маҳз ҳамин имтиёз ӯро дар дидори мазкур муқобили намояндаи Тоҷикистон даст боло кард. чемпионати Осиё оид ба ҷудо барои Александр Акан бошад хотима ёфт. паҳлавони ҷавон ва умедбахши тоҷик Абубакр Шеров ҳунарнамоии хешро дар чемпионати Осиё бо пирӯзӣ оғоз намуд. ҷудокори тоҷик ки дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм Габриэл Бенедик кӯитани филиппиниро мағлуб кард. 2 дақиқа мондан то анҷоми нерӯсанҷӣ Шеров ҳарифашро дар ҳолати осайкоми нигоҳ дошт ва роҳашро ба марҳилаи баъдӣ ҳамвор сохт. Mat 2. The winner is White Cherokee from Tajikistan. рақиби ҷудокори тоҷик Абубакр Шеров дар марҳилаи чоракниҳоии чемпионати Осиё ҷудокори ҷопонӣ Юдай Танаку гардид. вохӯрии варзишгарон барои рохати марҳилаи нимниҳоӣ бисёр ҷолиби диданӣ ва тезу тунд сурат гирифт. паҳлавони тоҷик дар сонияҳои охири рақобат бо иҷрои як усул имтиёзи юко ба даст овард ва рохати марҳилаи нимниҳоии чемпионати Осиёро моли хеш кард. Mat 2. The winner is White Cherokee from Tajikistan. рақиби ҷудокори тоҷик Абубакр Шеров дар марҳилаи нимниҳоии чемпионати Осиё оид ба ҷудо дар вазни то 73 кило, яке аз варзишгарони пурқуввати ҷумҳурии Узбекистон, ғолиби 2 Гранд Слам, барандаи нишони нуқраи Мастерс дар соли 2022 ва чандин ҷоизаҳои дигар аз сайри ҷаҳонии ҷудо Шаҳром Аҳадов гардид. Абубакр Шеров дар дидори мазкур дар баробари ин ҳарифи пурқуввати худ бисёр хуб ҳунарнамоӣ дошт. дар сонияҳои поёнии дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ хост як усули зеборо иҷро намояд ва худро ба тахта пӯш андохт, аммо довари рақобати мазкур қарори дигар баровард. пас аз тамошои наворҳои такрорӣ ғайриинтизор ба ҷудокори узбек имтиёзи ипон дод. бо ҳамин беадолатии доварон Абубакр Шеров натавонист ба рақобати ниҳоии чемпионати Осиё роҳ хат гирад. дар рақобат барои ба даст овардани нишони биринҷии чемпионати Осиё паҳлавони 22-солаи тоҷик Абубакр Шеров бо намояндаи Муғулистон Уранбаяр Отгерел ба татам мебаромад. дар дақиқаи сеюми рақобати мазкур Шеров бо партофти зебои хеш соҳиби имтиёзи вазари гардид ва ҳамин бартарии хешро то охири рақобат нигоҳ дошта барандаи нишони биринҷии чемпионати Осиё гардид. ин чорумин нишони биринҷии ҷудокорони тоҷик дар чемпионати Осиё 2025 мебошад. қобили қайд аст ки дар рӯзи аввал Муҳаммадсолеҳ Қувватов дар вазни 60 кило, Эмомалӣ Нуралӣ ва Обиҷебов дар вазни 66 кило низ соҳиби нишони биринҷӣ гардида буданд. барандаи нишони биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 ҷудокори соҳибноми тоҷик Сомон Маҳмадбеков ки дар вазни то 81 кило ҳунарнамоӣ мекунад, дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюми чемпионати Осиё мизбони мусобиқа паҳлавони таиландӣ Канчу Фочараро мағлуб кард.
дар сонияҳои аввали нерӯозмоии Сомон пас аз иҷрои як усули зебо имтиёзи вазаре ба даст овард. дар сонияҳои поёнии рақобат бинобар камкорӣ довар намояндаи Таиландро бо шидои сеюм ҷазо дод. Сомон Маҳмадбеков бошад роҳи хешро ба даври чоракниҳоӣ ҳамвор сохт. Mat 2. The winner is White Cherokee from Tajikistan. дар марҳилаи чоракниҳоии чемпионати Осиё Сомон Маҳмадбеков бо паҳлавони қазоқ Арат Кумбисбая ба майдони диловарӣ баромад. дар рақобати мазкур барало намоён буд ки Сомон Маҳмадбеков бар ин ҳарифаш бартарии комил дорад. ҷудокори тоҷик бо маҳорати воло дар ҳолати кор дар замин ҳарифашро дар ҳолати осаикоми нигоҳ дошт ва соҳиби рохати марҳилаи нимниҳоии чемпионати Осиё гардид. дар рақобат барои ба даст овардани рохати рақобати финалии чемпионати Осиё Сомон Маҳмадбеков бо ноиб қаҳрамони Осиё дар соли гузашта Нугзари Таталишвили намояндаи Амироти Муттаҳидаи Араб сабқат кард. камтар аз 1 дақиқа мондан то анҷоми вохӯрӣ Сомон тавонист имтиёзи юко ба даст орад ва маҳз ҳамин имтиёз паҳлавони соҳибноми тоҷикро ба финали қаҳрамонии ҷудои Осиё баровард. дар финали чемпионати Осиё оид ба ҷудо дар вазни то 81 кило Сомон Маҳмадбеков бо яке аз варзишгарони пурқуввати қора аз Кореяи Ҷанубӣ Ли Ҷунхван сабқат кард. дар 4 дақиқаи асосии вохӯрӣ агарчи Сомон Маҳмадбеков аммо натавонист имтиёзи заруриро ба даст орад. дар сонияҳои аввали вақти тиллоӣ ҷудокори Кореяи Ҷанубӣ бо як амалкарди худ соҳиби имтиёзи вазаре гардид ва унвони қаҳрамониро дар чемпионати Осиё моли хеш кард. ин дуюмин нишони нуқра барои Сомон Маҳмадбеков аз чемпионати Осиё мебошад. қаблан дар соли 2021 Сомон дар чемпионати Осиё чунин натиҷаро нишон дода буд. инчунин ин ҷудокори мо дар солҳои 2022 ва 2024 барандаи нишони биринҷии чемпионати Осиё низ гардидааст. дар зинаи дуюм варзишгари мо Сомон Маҳмадбеков қарор дорад. Сомон Маҳмадбеков барандаи нишони нуқра ва Ли Ҷунвон бошад. қаҳрамони Осиё дар соли 2025 оид ба ҷудо.